ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. манфиати сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқро имрӯз сокинон дарк намуданд. аҳолӣ ба корхонаву дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ фаъолият ва зиндагии худро бо истифода аз таҷҳизоти камасрафи барқӣ ба роҳ монда тафовути пардохти барқро нисбат ба солҳои қаблӣ камтар арзёбӣ мекунанд. гузориши Садриддини Сироҷиддин. истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ заминаи устувор дар фаъолияти минбаъдаи самаранок, дар ҳоле ки солтосол шумораи аҳолӣ, корхонаву ташкилот, биноҳои истиқоматӣ, маишӣ ва хизматрасонӣ дар мамлакат зиёд мегардад, талабот ба нерӯи барқ низ афзоиш хоҳад ёфт. зеро дар ин замина муштариёни шабакаҳои барқи шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ бештар мегардад. сокини ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, Шоди Муҳаммад Суфизода аз манфиати дастгоҳу таҷҳизоти каммасрафи барқӣ хуб баҳра бурдааст ва ба аҳолӣ тавсия медиҳад ки аз истифодаи лампаҳои тавсон ва дастгоҳу таҷҳизоти худсохти барқӣ даст кашанд. агар ман барқ зиёд истифода кунам, счётчикам бисёр кор мекунад. Пардохти пул зиёд мешавад. Ин пул аз ҳисоби дигар хароҷотҳои дигарам пӯшонида мешавад. Яъне мардум бояд бифаҳманд ки ин коре ҳаст ба фоидаи онҳо аст. пардохти нисбатан ками маблағ барои истифодаи нерӯи барқ як манфиат бошад, хубии дигари истифодаи таҷҳизоти муосири каммасраф бехатарӣ аз сӯхтор дар хона ва ё корхонаро таъмин менамояд. мегӯянд ки ҳамеша ғами зимистонро дар тобистон бояд хӯрд. аз ин мебарояд ки имрӯз ки мо дар табиати гарм қарор дорем, ҳар чӣ қадаре ки метавонем мо сарфакорона нерӯи барқро чӣ дар хона ва чӣ дар коргоҳ ва дар ҳама ҷо бояд сарфакорона истифода кунем ки тавонем дар фасли зимистон бо нерӯи барқ таъмин бошем. ҳамаи мардуми Тоҷикистон хуб медонанд, он солҳоро аз хотир набурдаанд ки чӣ қадар вазнин буд вақте ки мо бо меъёри барқ зиндагӣ мекардем ва хушбахтона мо тавонистем ки аз ин мушкилӣ раҳо ёбем. дар амалӣ намудани ин ҳадаф ва расидан ба мақсадҳои мавриди назар саҳми занону бонувон бештар аст, зеро маҳз бонуи хонадон ки рӯзгорро дар ҳар оила танзим мекунад, метавонад барқро сарфа намуда дар баробари ғанӣ гардондани буҷаи оилавӣ, ҳамчунин барои таъмин будани аҳолӣ дар ҳамон фасли сол бо нерӯи барқ мусоидат намояд. истифодабариро дар хонадон бубинем ки мошинаи ҷомашӯи либос шушта медиҳад, чангкашак хонаро тоза мекунад, мо яхдонҳоро истифода мебарем. яъне ҳамаи зиндагии мо аз барқ сахт вобастагӣ дорад. вақте ки дар сари оташдон ҳастем бо барқ сару кор дорем. яъне хулоса зиндагии моро даҳчанд сабук мегардонад истифодаи нерӯи барқ. вале бояд аз ҳамаи асбобҳои каммасрафи барқӣ истифода кунем ва хуб дониста бошем ки ҳар қадаре ки мо сарфаю сариштакор бошем, ин ба фоидаи худи мост. аз соли 2017 инҷониб аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бемаҳдудият аз барқ истифода мебарад. тадбирҳои андешидаи роҳбарияти давлату ҳукумат, аз ҷумла бунёд намудани нерӯгоҳҳои хурду бузурги обӣ, таҷдиди иқтидори мавҷудаи энергетикӣ ва даҳҳо кори дигари муҳими анҷомёфта боиси бесобиқа тараққӣ намудани соҳа гардид. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат воситаҳои барқтаъминкунӣ таҷдид шуда, иқтидори соҳа ба талаботи аҳолӣ ва корхонаву ташкилотҳои гуногун самт мутобиқ гардонида шуд. ба андешаи масъулони соҳа ҳанӯз ҳам ҳастанд шаҳрвандоне ки дар самти истифодаи нерӯи барқ бемасъулият буда онро сарфакорона истифода намебаранд. боиси ташвиш аст ки истифодабарандагони ғайриқонунии нерӯи барқ низ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар пайдо мегарданд. бояд зикр намуд ки истифодаи таҷҳизоти худсохти барқӣ ва ғайриқонунӣ гузарондани нерӯи барқ ба манзили зист ва ё ҷойи кор ҷавобгарӣ дорад. дар сурати ошкор гардидани он аз муштарӣ ҷаримаҳои муайян ситонида мешавад. хубтар аз ҳама риоя кардани талаботи муқаррар гардида ва дур будан аз хархашаву рӯбарӯ нашудан ба мушкил аст. Садриддини Сироҷиддин, Аҳлиддини Карим барои барномаи ахбор. дар шаҳри Бохтар иқдомҳои ободонӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат ёфта. бо қомат афрохтани бинову иншооти замонавӣ, беҳтар шудани вазъи роҳу коммуникатсия, таъмини оби нӯшокӣ ва чароғонкунии ҳудуди шаҳр, симои маркази вилояти Хатлон аз пештара дида зиннати бештар касб мекунад. аз раванди тадбирҳои ободонӣ дар шаҳри Бохтар ҳамкорони мо Абдурозиқи Азиз ва Зубайдуллои Қодир гузориш медиҳад.
якчанд соли охир маркази вилояти Хатлон шаҳри Бухтар боз ҳам ободу зебо гардида қомат афрохтани биноҳои хуштарху замонавӣ, бунёди гулгашту хиёбонҳои дилпазир ва дар ҳамин замина фароҳам омадани шароити мусоиди сайёҳӣ ба симои маркази вилояти Хатлон шукӯҳу ҷалоли бештар зам намудааст. таҷдиди роҳҳои сатҳи маҳал ва кӯчаҳои асосии шаҳри Бухтар бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 марҳила татбиқ гардида вазъи роҳу коммуникатсия дар шаҳри Бухтар беҳтару хубтар мешавад. қабл аз ҳама дар доираи нақшачорабиниҳои 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои кӯчаву маҳаллаҳои шаҳри Бухтар асфалтпӯш ва чароғон мегарданд. охирин корҳои бунёди роҳи нав дар кӯчаи ба номи Ҷалилов идома дошта то гиромидошти санаи хотирмони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар марҳилаи дуюм бошад 7-3 километр роҳҳои дохили шаҳри аз навсозӣ карда шуд. тавре маълум гардид ниҳоди коммуналӣ дар шаҳри Бухтар бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати мамлакат бо техникаву таҷҳизоти замонавӣ таъмин гардида имрӯз тозаву озода нигоҳ доштани маркази маъмурии вилояти Хатлон имконпазир гардидааст. корхонаи давлати фарри хоҷаи коммуналии шаҳри Бухтар кӯшиш менамояд ки тамоми нуқтаҳои партоба 59 нуқтае ки дар зиммаи мо мебошад ҳамарӯза тозаву озода намуда баъди тоза намудан безарар гардонад ва инчунин 38 000 метр ҷойҳои обгузаре ки дар ҳудуди шаҳр ҷойгир мебошад ҳамарӯза аз тарафи 34 рӯбанда тоза намуда партобаашро безарар мегардонанд. дар доираи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор корхонаи давлатии фаръии обу коризи шаҳри Бухтар вазъи таъминоти оби нӯшокиро бо васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти муосир хуб карда дар маҳаллаҳои калонтарин низ қубурҳои кӯҳнаву фарсударо иваз намуданд. тавре масъулини корхонаи давлатии фаръии обу коризи шаҳри Бухтар иттилоъ доданд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бухтар қубурҳои калони обрав дар маҳаллаи Маданият, кӯчаи Қазоқон, кӯчаи ба номи Мирзо Қодирова ва кӯчаи ба номи Гогол аз нав насб карда шуданд. дар ҳамин замина хонаҳои бисёрқабата рангу бор карда шуда муҳити биноҳои баландошонаи истиқоматӣ сабзу хӯрам гардонида мешаванд. дар рангу бор ва зинат бахшидани манзилҳои бисёрқабата мутахассисони ширкати хонаҳои шаҳри Бухтар ҳиссаи сазовор мегузоранд. 9000 гулҳои мавсимӣ шинонем то ҳозир аз тарафи коргарои мо рӯбандаҳо ҳама рӯза назди вайҳо нарм карда об дода мешаванд. лоиҳаи чароғонкунии шаҳри Бухтар дар 3 марҳила ҷараён гирифта акнун бо пуррагии имконоти равшаннамоӣ дар деҳаву маҳаллаҳои маркази вилояти Хатлон фароҳам оварда шуд. чароғонкуниҳои шаҳри Бухтар аз соли 2014 инҷониб сар шудагиаст. аз ҳисоби дирексияи сохтмонии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуда истода аст дар равшанамои шаҳри Бухтар то инҷониб рафта истодааст. ҳоло кӯчаҳои марказии шаҳри Бухтар бо равшанамоӣ таъмин карда шудааст. татбиқи лоиҳаи чароғонкунӣ ва равшанамоии шаҳри Бухтар шабона хуб мушоҳида мешавад. чароғҳои рангоранги гуногун, кӯчаву боғҳои фарҳангу фароғатӣ, майдони 70-солагии Водии Вахш, саҳни майдони парчами давлатӣ, маҷмӯаи ваҳдати миллӣ ва дигар муҳити берунаи бинову корхонаҳо мунаввару ҷолиби тамошо гардиданд. идомаи ахбор кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд як ҳолати азхудкунии маблағҳои калони давлатиро ошкор намуданд. ҳолати дуздии маблағҳои буҷавӣ аз ҷониби собиқ роҳбарони корхонаи коммуналии шаҳри Хуҷанд анҷом дода шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. дар замони муосир дар кишварҳои олам то рафт реша паҳн намудани ҷиноятҳои коррупсионӣ ва характери коррупсионӣ дошта ба яке аз масъалаҳои доғи рӯз табдил ёфтааст. новбаса аз он ки аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ин самт тадбирҳои пешгирикунанда амалӣ гарданд ҳам, аммо мутаассифона гурӯҳ ва ё нафарони манфиатхоҳ бо истифода аз вазифа ба кирдорҳои даст мезананд ки барои пешрафти давлат ва ҷомеа зарари зиёд дорад. дар натиҷаи амалӣ намудани чорабиниҳои оперативӣ дар самти муқовимат ва мубориза бар зидди чунин ҷиноятҳои коррупсионӣ аз тарафи кормандони раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд як ҳолати аз они худкунии маблағҳои буҷавӣ дар ҳаҷми махсусан калон ошкор карда шуд. муайян гардид ки собиқ директори генералии корхонаи воҳиди давлатии коммуналӣ хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд Раҳимов Фарҳод Юсуфович соли таваллудаш 23 сентябри 1975 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки солҳои 2018-2020 дар ин вазифа кор кардааст
با مسئولیت پیشکی با سابق سرمحاسب کارخانه ذکر گردیده شادی خوجایف سمندرخوجا نگمتویچ سال تولدش 20 سپتامبر 1989 استقامت کننده نوعی بابا جان غفوروف جماعت دهات حیدر عثمان مبلغ 2,876,000 سامانی را که از بودجه شهر خوجند برای آبادانی و تازگی حدود شهر جدا کرده شده بود غیر قانونی برای ساختکاری حجت‌ها از خود نموده و منفعت شخصی خود مصرف کردند. همین مبلغی که در وقت سنجش در 7 حالت برآمد، این مبلغی که زیاده از 2,700,000 سامانی می باشد. یکم درجه من این خطاگی رو در آن می بینم که در خطا این کاری که شد این اولش بی‌نظارتی خودم شد، زود باوری خودم شد. شخصانی نامبرده از وکالت‌های منصبی خود استفاده برده در اساس مصلحت پیشکی با مقصد کشاندن پرتاب‌های ساختمانی، معیشی و بیگانه از حدود شهر خوجند با راننده‌های اتومبیلی بارکش تمغه کماز صابیروف حسن سالیبویویچ، حاجیبویف عبدالمنان مولانویچ با بستن شرطنامه از نام کارخانه واحد دولتی کمونالی خدمت رسانی نقلیات سانیتری شهر خوجند طریق 16 عدد صادرنامه‌های خزینوی مبلغ زیاده از 1,862,568 سامانی را از خزینه این کارخانه غیر قانونی صاحب شدند. در اصل راننده‌های ذکر گردیده این مقدار خدمت رسانی را اجرا نکردند. در این دوره رحیم فرهاد یوسفویچ تفتیش گذرانده شد و مبلغ کمآمد زیاده از 2,700,000 سامانی کما آشکار کرده شد. این مبلغ‌ها با راه مصلحت‌های پیشکی با راهبر رحیم فرهاد یوسفویچ برای که این مبلغ‌ها را ما برای کسای کمآمد را رویپوش کردن ما به زیاده نویسی مجبور می‌شدیم که با مصلحت پیشکی راهبر برای که کارفرمایندگی موافق شرطنامه اجاره نقلیات کم از با رانندگان شرطنامه بسته با آنها زیاده نویسی کرده با آنجا هم این مبلغ‌ها رو صرف کرده کسای کمآمدش رو به آنجا روانه کرده. یک قسم دیگرش باشد برای رویپوش نمودن این کمآمدها نیز برای رنگ‌وبار قوطی‌های پرتو و نقطه‌های پرتوجا در آنجا هم مبلغ‌ها رو زیاده نویسی کرده کسای کمآمدش رو در آنجا هم برطرف نموده. همین مبلغ‌هایی که زیاده از 2,700,000 سامانی میباشد با راه ساختکاری از خود کرده شد. در برابر این رحیم فرهاد و شادی خوجایف سمندرخوجا باز کردارهای ناشایسته خود را تکرارا ادامه داده با شهروند خوجایف طالبجان عنایت‌الله‌ویچ که در حدود کارخانه واحد دولتی کمونالی خدمت رسانی نقلیات سانیتری شهر خوجند نقطه رنگ‌وبارکنی داشته است بعد ترتیب دادن سند کارهای اجرا شده که گویا خوجایف طالب قوطی‌های پرتو را رنگ‌وبار نموده است 141,500 سامانی را از آن خود نمودند. من سمندر پیشم می‌آمدم خواهش می‌آوردم که من برای قوطی‌های رنگ کردن گویا که قوطی رنگ کردن که یگان خیلی رنگ دیگه هم نیستم نام ما سوم افرمود کده پول میگیفتم خدا شما. غیر از این در اساس سپارش رحیم فرهاد با صادرنامه خزینوی به نام مدیر انبار کارخانه عبدالنبی عبدالعزیز مبلغ 147,500 سامانی برای خرید مال و مواد برآورده شده است. هنگام سنجش معلوم گردید که مبلغ مذکور را نیز عبدالنبی عبدالعزیز عموما نگرفته است. کردارهای غیرقانونی رحیم فرهاد و شادی خوجایف سمندرخوجا پرره حجتگذاری کرده شده نسبت آنها با ماده 245 قسم 4 بند ب کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز و آنها به حبس پیشکی گرفته شدند. در دایره پرونده جنایتی با مقصد معین نمودن دیگر هممسلکان جنایی آنها حرکت‌های تفتیشاتی و چاره‌بینی‌های اپراتیوی ادامه دارند. واقعا هم در عرفیت میگویند که باری کج به منزل نمیرسد. هر یک نفری که به کردار و عملهای زشت دست میزند البته در نزد قانون جواب میگوید. برنامه اخبار را ادامه میدهیم. در خواجگی‌های دهقانی و جماعوی و زمین‌های نزد حولیگی شهر وحدت کشتی تکراری زراعت کشاورزی و سبزیجات و پالایزی گذرانیده شده است که حاصلی فراوان دارد. با وسیله استفاده مقصدناک زمین اهل زحمت در برابر تأمین احتیاجات خود همزمان در فراوانی بازارهای استعمالی فعالانه سهم می‌گذارند. گزارش خبرنگاران ما.
кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ то имрӯз дар шаҳри ваҳдат дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ 7555 гектарро ташкил медиҳад. аз кишти такрорӣ аҳли заҳмат ҳосили фаровони сабзавот, ғалладонагиҳо ва маккаи дон гирифтанд ки ҳамзамон ҷамъоварии сабзавот идома дорад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Симиганҷ ва Чуянгарон деҳқонон бештар кишти такрории бодиринг, мош, лубиё, ҷувори макка барои дон ва хӯроки чорворо ба роҳ монданд. дар ҷамоати деҳоти Симиганҷ шаҳри ваҳдат зиёда аз 1285 гектар замини кишти обӣ мавҷуд аст. 425 гектари ҳамин заминҳоро кишти такрорӣ гузарондем, аз ҷумла ҷугорӣ барои дон гузарондем, мош гузарондем, помидор, бодринг ва дигар маҳсулотҳо кошта шудааст ки аз ин ҳам деҳқонон фоида мебинанд, ҳам бозорҳо бо маҳсулоти тару тоза таъмин мешаванд. иқлими минтақаи ромид ки барои парвариши зироатҳо бисёр қулай аст, муфид аст. аз ин истифода бурда деҳқонони мо заминро ба дараҷаи даркорӣ истифода мебаранд, самаранок истифода мебаранд, аз як замин 2-3 ҳосил мерӯёнанд ки ин боз ҳам барои некуаҳволии халқ, барои сатҳи зиндагиро баланд бардоштан кӯмаки зиёд мерасонад. бодиринг дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳосили фаровон дошта аҳли заҳмат ҳамарӯза ин номгоҳи сабзавоти тару тозаи кишоварзиро ба бозорҳо ворид менамоянд. ҳосили мошу лубиё ки натиҷаи маҳсули меҳнати кишоварзон дар кишти такрорӣ аст, хеле фаровон буда рӯзҳои наздик ҷамъоварӣ хоҳад шуд. дар истифодаи босамари замин деҳқонони ҷамоати деҳоти Чуянгарон ҳамасола фаъолияти назаррас намуда имсол низ дар ин самт бо эҳсоси масъулияти баланд кишти такрории зироатҳои кишоварзиро анҷом доданд ки ҳамзамон аз маҳсули меҳнаташон фаровонии бозорҳо таъмин мегардад. ҷувори макка барои дон дар ҳама хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри ваҳдат имсол хеле ҳосили фаровон дорад ки ин аз натиҷаи фаъолияти аҳли заҳмат ва иҷрои саривақтии корҳои агротехникӣ дарак медиҳад. дар шаҳри ваҳдат дастгирии хоҷагидорон мавриди таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти шаҳр қарор дошта барои деҳқонон шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. аз шаҳри ваҳдат сабзавоти тару тозаи кишоварзӣ аз кишти асосӣ ва такрории зироату сабзавот имсол даҳо тонна ба бозорҳо ворид карда шуд ки то имрӯз ҷамъоварии ҳосил идома дорад. хоҷагидорон барои захираи хӯроки чорво низ омодагӣ гирифта дар ин самт аз имконоти мавҷуда самаранок истифода карда мешавад. истифодаи мақсадноки заминҳои назди ҳавлегӣ дар деҳоти шаҳри ваҳдат дар сатҳи зарурӣ сурат гирифта иншабрӯз аз ҳосили фаровони боғҳо ва полозии сабзавот сокинон дар шароити хона шарбат омода карда захира менамоянд. бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ даври якуми озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Рӯшон баргузор шуд. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баробари дигар ноҳияҳои вилоят муҳтавои волои васфи ватану ватандорӣ, гиромӣ дошти ин сарзамини нозамин ва васфи марзу буми Тоҷикистонро дар бар гирифта, иштирокдорон тавонистанд бо маҳорати баланду омодагии пурра ва интихоби дурусти мавзӯъ истеъдоди волои худро манзури ҳайати ҳакамон гардонанд. озмун ки ба пешвози сазовори 30-умин солгарди истиқлолияти сартосарии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст, ба пуррагӣ муаррифгари ободӣ ва озодӣ ба ҳисоб рафта, равшандилони Рӯшон тавонистанд дар ҳар як мавзӯи интихоб гардида шукуфоии зебодиёро бо меҳру самимияти хоса инъикос намоянд. мақсад аз баргузор намудани озмун ин дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъат ва ҳунар аст. имрӯз дар ноҳияи Рӯшон низ даври ноҳиявӣ бо як сифати хуб ҷанбаст гардид ва мо имрӯз шоҳид шудем ки чӣ гуна дар гӯшаву канори ноҳияи мон истеъдодҳои зур карданд ва фақат имконияти шароити барои онҳо омода кардан дар кор аст ки то дар оянда шарафу номус ва ифтихор Тоҷикистон гарданд. дар даври навбатӣ истеъдодҳои ҷавон аз водии Хуф, Баҷӯ, Бартанг ва маркази ноҳияву дигар деҳоти ноҳияи Рӯшон бо омодагии пухта ширкат варзиданд. беҳтарин баромадҳо барои иштирок дар даври вилоятӣ интихоб гардида, баргузории даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар дигар ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон идома дорад. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. хайр, тансияту хонобод бошед.